ҳофиз Сакибеков тӯи арӯсӣ худро баргузор кард ва як рӯзи хеле муҳиму шудро дар ҳаёташ паси сар намуд. имрӯз ин варзишгари маъруфи тоҷик ба ҳаёти оилавӣ қадам гузошт ва ин рӯйдоди муҳимро дар доираи дӯстону наздиконаш ҷашн гирифт. бояд гуфт ки ӯ дар баромади охирини худ дар турнири СА 202 пешакӣ аз ин рӯйдоди хуш ёдовар шуда буд. И теперь 25 апреля я буду гулять на свадьбе. Ассаламу алейкум. мо низ ӯро ба ин қадами муҳими зиндагӣ табрик мегӯем ва ба ӯ дар зиндагии нав барори кор ва хушбахтӣ таманно дорем ва бозгашташро интизор хоҳем шуд. салом дӯстон ва мухлисони ашадии ММА. бо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА ҷамъ овардаем ки пешкашатон мекунем. барои дастгирии мо лайкро фаромӯш накунед ва дар комментария фаъол бошед. мо бошем оғоз мекунем. ба шумо двойкаи Тайсонро пешниҳод мекунем. Либос бо сифати баланд дар Русия истеҳсол шудааст. ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Русия ҳама расмиҳо дастрасанд. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран бода калимаи Тайсон нависед. мо ҳама маълумотҳоро ба шумо мефаҳмем. хабарнигорон исми рақиби нави Ислом Махачевро фош карданд. рақобати ӯ бар зидди Йен Мачадо Гери ки дар рейтинг дар ҷои дуюм қарор дорад дар кор кардааст. инчунин Майкл Моралес аз рӯйхати довталабон барои ин камарбанд хориҷ шуд. мувофиқи нақша ин рақобат метавонад моҳи август дар турнири UFC 330 дар шаҳри Филаделфия баргузор шавад. Осимхон Раҳмонов дар як суҳбаташ гуфт ки ӯ дар ду раунди аввал беҳтар буд, аммо доварон ғалабаро ба Ренат Ондар доданд. баъди ин суханҳо Ондар дар комментария посух дода навишт: баҳона накун, баъд аз рақобат барои камарбанд боз бо ту вомехӯрем. дар ҷавоб Осимхон ҳам навишт: ҳатман пир, ин дафъа фаҳмидам ки дар дастҳоят қувва нест, дафъаи дигар раҳм нахоҳад буд. ёдовар мешавем ки рақобати онҳо дар турнири СА 202 баргузор шуда буд ва пирӯзӣ бо қарори доварон ба Ренат Ондар дода шуда буд. ҷастин Гейҷи гуфт ки то ҳол дар бораи анҷоми карьера фикр намекунад ва тамоми диққаташ ба рақобат бо Илия Топурия равона шудааст. ӯ гуфт ки барои ҳар як муҳориба ҷиддӣ омода мешавад ва ҳоло вазифаи асосияш ҳамин рақобат аст. Гейҷи қайд кард ки гарчанде солҳои зиёд дар ММА аст, ҳанӯз ҳам худро дар формаи хуб ҳис мекунад ва хоҳиши ҷангидан дорад. ба гуфтаи ӯ чунин имконият дар сатҳи баланд кам пеш меояд ва ӯ мехоҳад дар ин рақобат ҳам қувваи худро нишон диҳад ва оиди дигар чизҳо бадтар фикр мекунад. Ҷек Дела Мадалена, қаҳрамони собиқ UFC, гуфт ки мехоҳад боз як маротиба бо Ислом Махачев рақобат кунад ва аз ӯ қасос гирад. ӯ гуфт ки ҳоло тамоми диққаташ ба рақобати навбатӣ ба Карлос Пратес равона аст, аммо ҳадафи асосии дарозмуддаташ реванш бо Махачев мебошад. ба гуфтаи Ҷек, муҳим нест ки муҳориба кай мешавад, зуд ё дер. ӯ мехоҳад боз бо Махачев вохӯрад ва қувваи худро санҷад. ёдовар мешавем ки қаблан аст Ислом Махачев аз ӯ камарбанди қаҳрамониро гирифта буд. Пауло Коста гуфт ки танҳо дар ҳолате бо Магомед Анкалаев рақобат мекунад ки агар ин муҳориба барои камарбанди муваққатии UFC дар вазни нимвазн бошад. ӯ гуфт ки Анкалаев рақиби сахт аст ва чунин рақобат барои ӯ санҷиши хуб мешавад, вале тасмими ниҳоӣ ба UFC вобаста аст. ёдовар мешавем ки ӯ чанде пеш дар вазни нимвазн бо нокаути техникӣ Азамат Мурзакановро мағлуб карда буд. Магомед Анкалаев бошад пас аз бохт бар Алекс Перейра камарбанди UFC-ро аз даст дод ва то ҳол ба октагон барнагаштааст. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.